Эй фуруғи партави меҳр аз пайи имдоди мо, марҳабо эй ҳокими мулки кӯҳанбунёди мо. Амният азму шиорат, созгорӣ пешаат, ин ватан обод шуд, шукри абад ободи мо. Осмони мулки мо бо ту софу беғубор, номи некӯят сафои миллату аҷдоди мо. Хуш омадед, пешвои муаззам. Дилафрӯз, Дилафрӯз, духтарам, ту дар куҷоӣ? Лаббай, падарҷон, ман дар ин ҷоям. Падарҷон, шумо медонед, ки дар ин шаҳрамон як театри нав ва зебо сохтаанд? Бале, инро на танҳо ман, балки тамоми ҷумҳурӣ медонад. Падарҷон, ман мехоҳам дар ана ҳамин театри зебо ба кор дароям. Духтарам Дилафрӯз, о дар театр ҳунармандон кор мекунанд. Ту ягон ҳунар дорӣ? Бале, дорам. Дугонаҳо, ҳой, дугонаҳо, биёед, ҳунарамонро ба падарам нишон диҳем. Ани як бинем. Дар кӯчаи Ваҳдати шаҳри Қурғонтеппа бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бинои нави театри вилоятии мусиқӣ масакавӣ ба номи Ато Муҳаммадҷонов ба истифода дода шуд. Иттилоъ дода шуд, ки бинои нави хуштарҳу замонавии театри мазкур барои 800 нафар тамошобин пешбинӣ гардида, аз ҳисоби маблағҳои буҷетӣ бо харҷи 26 миллион сомонӣ бунёд шудааст. Зимни шиносоӣ бо шароити фароҳам омада, сарвари давлат Эмомалӣ Раҳмон ба сифати корҳои сохтмонӣ баҳои баланд дода, бунёди ин иншооти фарҳангиро дар остонаи ҷашни сарнавиштсози миллат, 25-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои аҳли ҳунар тӯҳфаи арзанда арзёбӣ намуданд. Гуфта шуд, ки корҳои сохтмонӣ дар бинои нави дуошёнаи театри вилоятии мусиқӣ масҳакавӣ ба номи Ато Муҳаммадҷонови шаҳри Қурғонтеппа соли 2014 оғоз гардида буд ва корҳои бунёдиро дар иншооти мазкур ҳамчун пудрачии асосӣ ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Собирсам ба ӯҳда дошт. Дар ин ҷо беш аз 20 утоқи корӣ, аз ҷумла ҷойи машқу тамрини ҳунармандон, ороиши чеҳра, ҳуҷраи нигаҳдории либосҳои саҳнавӣ, ошхона ва ҷой барои истироҳати ҳунарпешаҳои театр бунёд гардидааст, ки ҳама бо дастгоҳу таҷҳизоти зарурии соҳа таъмин карда шудаанд. Ба гуфти мутахассисон, бо чунин тарҳ бунёд гардидани театр дар самти фаъолияти касбии ҳунармандон мусоидати бештар хоҳад кард, зеро саҳнаи марказии толори тамошобинон тибқи меъёрҳои байналмилалӣ чархзананда буда, дар вақти таҳия ва пешниҳоди намоишномаҳо ороиш ва дигаргун намудани саҳна ба осонӣ сурат мегирад. Аҳли ҳунари, ба фикрам, тамоми фарҳангиёни вилояти мо бисёр шоданд, дилашон мехоҳад парвоз кунад аз шодию фараҳ, аз сиёсати фарҳангдӯстонаи пешвои миллати мо. Имрӯз дар ҳақиқат мо шодем, хурсандем, хушбахтем, ки як бинои бисёр зебо барои мо, масалан, тақдим шуд ва ин бино боз масъулияти моро беш мекунад барои эҷод кардан, барои, масалан, хизмати фарҳангӣ расондан ба мардум. Ва дар ҳақиқат, бинед, ҳама шароитҳо ҳаст барои эҷод кардан, барои, масалан, асарҳои навро рӯи саҳна баровардан, барои намоишномаҳои нави ҳунариро манзури тамошобинон гардонидан. Ва дар ҳақиқат нисбат ба он театре ки пеш фаъолият мекардем, ҳозир нурҳои зебо, чароғи зебо аст, саҳнаи чархзананда аст, ки ин талаботи театри муосир аст, яъне саҳнаи чархзананда, як махсус барои оркестр ҷоям ҳаст ва инчунин бисёр талаботҳое ҳастанд, ки утоқҳои барҳавои корӣ, масалан хоҳӣ шеърхонӣ кунӣ, масалан ба ин утоқ даро, масалан гурӯҳи хурди эҷодӣ мехоҳад тамрини рақс кунад, ба ин, яъне ҳама утоқҳо барои гурӯҳҳое ки дар театр фаъолият мекунанд, масалан омода шудааст. Ҳунармандони театри вилоятии мусиқӣ масҳакавӣ ба номи Ато Муҳаммадҷонови шаҳри Қурғонтеппа ба пешвои миллат Эмомалӣ Раҳмон порчаҳо аз намоишномаҳои таҳиянамудаашонро муаррифӣ карданд. Президенти мамлакат Эмомалӣ Раҳмон таъкид доштанд, ки бо фароҳам гардидани чунин шароит аҳли театрро зарур аст, ки пайваста дар сафи пеши тарғибу ташвиқи арзишҳои милливу инсонӣ ва густариши маърифату завқи баланди мардум қарор дошта, масъалаҳои нав ва мубрами ҳаётро дар даврони истиқлол ба миён гузоранд. Ба гуфти сарвари давлат, ҳар як ҳунарманд бояд таҷассумгари фарҳанги волои миллӣ ва арзишҳои умумибашарӣ бошад, то тавонад дар алоҳидагӣ ҳамчун тимсоли ибрат ба насли ҷавон таъсири нек расонад. Дар бинои нав аллакай мо нақшҳои калон дорем. Мехоҳем намоишномаҳое ки бузурги ҷаҳониро ба саҳна гузорем, намоишномаҳоеро гузорем, ки дар ҳақиқат вай тарбиявӣ бошад, насли наврас мо тарбия карда тавонем, ҷомеаро пеш бурда тавонем ва ҳама инро ба нақша гирифтагӣ ҳастем. Театр пеш аз ҳама чи аст? Театр як зебоӣ аст, зебоипарварӣ аст. Бинед, аз сар то ба по бино бо як чизҳои анъанавӣ, бо меъмории анъанавӣ масалан сохта шудааст, омода шудааст ва ҳар як нақшу нигорҳои миллӣ мо дар назар гирифтааст ва ин бевосита барои бинанда, барои меҳмонон, барои тамошобин як таваҷҷӯҳи онро ба худ масалан ҷалб мекунад. Ва нисбат ба он ва чун тамошобин, меҳмоне ки вориди театр мешавад, ин зебогиро мебинад, ин хушрӯгиро мебинад, аллакай ӯро водор месозад, ки ӯ ба як ҷое омадааст, ки бояд тамошо кунаду истироҳати, як ғизои маънавӣ бигирад. Ба муносибати ифтитоҳи бинои нав ва густариши фаъолияти минбаъдаи ҳунармандон аз ҷониби Пешвои миллат Эмомалӣ Раҳмон ба аҳли театри мазкур маҷмӯи асбобҳои мусиқӣ тақдим карда шуд. Лозим ба ёдоварист, ки аз ин пеш ҳунармандони ин театр дар биное кору фаъолият доштанд, ки соли 1936 асри гузашта бунёд гардида буд ва дар ҳолати садамавӣ қарор дошт. Инак бо дастгириву ғамхориҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ Эмомалӣ Раҳмон мушкили чандинсолаи ҳунармандони театри вилоятии мусиқӣ масҳакавӣ ба номи Ато Муҳаммадҷонови шаҳри Қурғонтеппа ҳалли худро пайдо кард. Онҳо мегӯянд, он чизе ки мо ҳунармандон мехостем, сохтумони театри замонавӣ буд ва имрӯз ба орзуи худ расидем ва ин иқдом барои боз ҳам беҳтар гардидани фазои эҷодӣ шароити хуб фароҳам хоҳад овард. Хушбахтона, бо иқдоми ҷаноби олӣ имрӯз ин бинои зеборо кушоданд ва барои мо тақдим карданд ва мо ҳунармандонро водор мекунад, ки ин биное ки имрӯз барои мо карданд, тамоми шароитҳош муҳайё аст ва тамоми ҳамон нозукиҳое ки барои театр лозим аст, ҷавобгӯ аст. Иттилоъ дода шуд, ки имрӯз шумораи кормандони техникӣ ва эҷодии театри мазкур ба 106 нафар расидааст ва онҳо дар оянда бо таҳияи намоишномаҳои нав дар тарбияи маънавии ҷомеа талошу кӯшиши бештар менамоянд. Абдуваҳоби Абдусаттор, Баҳодури Қурбон, шаҳри Қурғонтеппа, Ахбор.